қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Белозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Белозода Фарҳод муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомали Рахмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини якуми раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Умарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Умарзода Улуғбек Хуҷа муовини якуми раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомали Рахмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Файзлозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Файзлозода Нусратулло Қудратулло муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомали Рахмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Каримзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Каримзода Абдураҳмон Раҳим муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомали Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Раҳматуллозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Раҳматуллозода Шаҳноз Ибодулло аз вазифаи муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомали Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти иҷозатномадиҳӣ фаъолияти шаҳрсозии кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Файзлозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Файзлозода Нусратулло Қудратулло аз вазифаи сардори хадамоти иҷозатномадиҳии фаъолияти шаҳрсозии кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомали Рахмон.